Зӯр бизнес. Инайра барф меган, барф. Барфа дидӣ, братан? Дар рӯзи барфӣ қурутҳоам мехӯрана. Вақте қурутҳо ҳал нашид, медонӣ ки ҷо мераванд? Давоми наворро тамошо кун, баъд мефаҳмӣ куҷо мераванд. Дӯстони азиз, салому алайкум. Дар Файзобод, дар ин ҳами хона кор кардем. Ина барфа бубине, беҳуда тавонад, ина барфа бубине. Айтимико ғалдага. Ини тараф ина яхҳо уҷи автобус када, ай чизо ғалтидеста. Ба гармова мерем тарафи Роғун. Наворро тамоша тамошо кунед, раҳбаран нишонтон метавон. Ҷои ови гарм, ови тавбатӣ. Тамоми наворро. Ина ай Файзобод гуфтем, ки ба ови гарм мерем. Гармоя чӣ меганаш? Мулошайх. Гармояи Мулошайх. Ови тавбатӣ, ай ҳамун дуруни кӯҳ худаш ҷӯш меояд. Ина дарвозаи Роғон нозим медурем, бо ба наздикии ҳамора ки рафтем, бо уҷада нишонтон метавон, ки чӣ хелия условиёша то ҷоеша тонистем нишонтон метавон. Давоми наворро тамошо кунед. Ана ҳамин дарвозаи Роғун дар дуромадӣ, зиёдаи 10 километр медурой. Ина хеле дар байнои кӯҳа, ин барф дора, ҳеч надора, и авторӯяке аст. Ин ҳами ҷое ки дидестен дар навор, оқа хуб наметова. Ин ҳамиҷа берунаш чӣ надора, ремонт надора, дурунаш соза. Ҳамиҷада иҷа ови гарм, ови ҷӯш ай боло мехамба меояд. Ҷои тавобатия. Анаме кадоме ки касали, мақсад, стумура миён, ахе чизо ҳамиҷа меону одамое ки воспаление, кӯдакдор намешаванд, ҳамиҷа тавобат меоянд. Байни дарада. Ҳол бирем дурунша, то ҷоеша битонам, ҳамон қадарша нишонтон. Дар пеши ҳамин зани расидагием. Ина иҷа ҷои тобистонаша, тобистоно на кат пат шамолак ҳама ништяк. Тобистон дани и об самотёкай ку, ови гарм айдарин кӯҳ меояд. Хулоси гап, ки инамиҷа ҷои накат пат нишаст дора, дар дуруна иниҷа бассейни калон дора, обшияка иҷа, аиҷа кабинаоша. Бози уҷаша нишон метавам, ака мемона, намемона, бозиам хе мерем. Ака мехом пеш дурови лиса қати диметаш. У дафъа омадем, неш рафта будем. И берунашо, и берунаш нам хеле иҷа вақтш да вақте ки ҳами овам хеле фаҳмидан, ки тавобатия, иҷа решётка гирифтагидан, хе калон ака. Мо иҷа кабина, ини коридоршта, ини кабинаи мо буда. И ҷои раздевалка ҳай, исбеолит, ини ҷои раздевалка ҳай. Иҷа пишокота автов мекунӣ. Инҷа ҷои овш, ина бассейн, инами ов самотёка, ки иҷа да ина хуб наметавад, ҷои самотёка. Хосияти хубиш дар инамея, ки арзонакай. Инаби ҳама ҳаво дорад. Мақсад, ки арзонакай. Бача, ҳама ҳаво гирифтагия. Мақсад, арзонакай, як соаташ 40 сомонай, як соаташ 40 сомонай. Ини кабинаҳои отдельныйшай. Дар ин кабинаҳои отдельныйш, мақсад, ду каса медурой, се каса медурой. Ҳами хела и хеле бугӯи арӯс биёрам ё ки қат ягон семени, фақат ҷа пешниҳод мекунӣ ҳуҷҷатҳоро, паспортҳо, хати ЗАГС, ҳамаро, баъд иҷозатат метиҳанд. А так ихе не. Ҷои ака ови гарм Муллошайх меган, чӣ хел меган? Ови гарми Муллошайх меган. Ба ҳамон хотир мумкин нест. Бале, не, шогирда Файзобод қатимон овардем, роҳбалад аи раҳра нишон медиҳад. Хулоса, ки нами ови гарм, ови гарм нам хелия ови тавбати. Дурун омда медурой, дамаш мегирӣ. Нуҷа ҷои чайқакунӣ ҳамаш ҳаст. Ана, дӯстони азиз, баргаштем ба ҷои кор, ҳамон ҷое ки ховем, ҳамонҷа рафтестем. Мақсад, ҳамон ови гуфтем, айдарини кӯҳ широгарм худаш ҷӯш меояд, барои тавбатияй. Ҳамура мо то ҷоеша тонистем навор кардем. Унҷа да як пацани хира буд. Мақсад, ки ҳамон гуфт, ки мумкин нест, накунем. Уҷаам хеле ҷои кӯҳна ҳаё, на на ободчикеса, на ки мега, ки ай бағорӣ полный уже ремонтш мекунанд. Ба он хотир ҳамин кадоми сини Файзобод, Роғун то хӯрден, ҳамаҷа ҳатман бирем. Действительно ку ҳамин сабук мекунад. Уҷада хеле, мақсад, медурӯ, ҷои обозиш, ҷои душиш, ҳамаш отдельный, отдельный. Оби гарм медурӯй, намефурад бубурӯ. Ба он хотир тавсия метиҳем, ки, мақсад, марҳамат кунем. Сини Файзобод омадем, сини Роғун, дарвозаи Роғуна медурӯ, 10 километр, 12 километра медурӯи, роҳат мекунем. Зиндаву саломат бошем, дӯстони азиз. Лайк, подписаться фаромӯш накунем. Наврӯзро интизор бошед.